ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони тоҷикистон бо хабару гузоришҳои тоза манзури шумо менамоем. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мутобиқи банди 9 моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон барои додани ризоят барои ба вазифаи муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон ва ба вазифаи муовини прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Қосимзода Хайриддин Шарифхон ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод ирсол намуданд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод намудани Саидзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Тоҷиддин Ниёз бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷумъазода Маҳмуд бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Холиқзода Ҷонибек бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Абдуллозода Алишер Ҳамид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Худоёрзода Худоёр Бахтиёр бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати молияи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини якуми раиси корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон Амонатбонк таъин намудани Худоёрзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Худоёрзода Худоёр Бахтиёр муовини якуми раиси корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон Амонатбонк таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Саидзода Тоҷиддин Ниёз муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷумъазода Маҳмуд сардори раёсати молияи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Абдуллозода Алишер Ҳамид сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Холиқзода Ҷонибек сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Собирзода Нуралӣ Миралӣ муовини сардори раёсати молияи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. ҷашни сада ва арзишҳои таърихии он, назари коршиносону олимон, асолати фарҳангӣ ва зарфиятҳои ҷашнҳои пурифтихор. таҳкими хатсайрҳои ҳавоӣ дар мамлакат, оғози парвозҳо ба шаҳри Панҷакент. тадбирҳо дар самти пешгирии талафоти нерӯи барқ, низоми билингӣ ва афзалиятҳои он. авҷи корҳои созандагӣ дар ноҳияи кӯшонёни вилояти Хатлон. Инфрасохтор мукаммал ва иқтидорҳои нави истеҳсолӣ фаъол мегарданд.
استقبال از 35 سالگی استقلال روند کارهای سازندگی در شهر خوجند هموازی بحر رشد. از حسابات تا نشان داد وضع واقعی انشاءات اجتماعی با بهاگذاری سطح و صفت خدمترسانی به اهالی. شهر نو حالت تشویش آوری بیمارخانه منطقوی امکانات و نیازها برای قانع‌سازی طلبات. وضع انشاءات خصوصی گردیده در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخ مطل مردمی خواجه باغداری همانا شعار صاحب ملکان است. شرح این و دیگر موضوعهای مهم در نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. 3 فوریه سال 2025 در شهر دوشنبه جلسه شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار می شود. جلسه شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان با قرار رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ساعت 9 در شهر دوشنبه برگزار می گردد. 3 فوریه سال 2025 ساعت 10 در شهر دوشنبه اجلاس 21 مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار می گردد. شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اطلاع می دهد که در اجلاس 21 مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم بررسی حسابات پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان درباره نظارت رعایت دقیق و اجرای یکخیله قانونها در حدود جمهوری تاجیکستان در سال 2024 قانون جمهوری تاجیکستان درباره استحصالات ارگانیکی، قانون‌های جمهوری تاجیکستان عاید به وارد نمودن علاوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره خدمت‌رسانی‌های دولتی، عاید به وارد نمودن تغییر و علاوه‌ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره ادوکاتورا و فعالیت ادوکاتی و عاید به وارد نمودن تغییر و علاوه‌ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره به معیار ضروری تکنیکی، دیگر قانون‌های قبول نموده مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در نظر داشته شده است. با تاکید پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جشن‌های اجداد آریایی ما با مانند سده و نوروز، تیرگان و مهرگان بازتاب پیوند انسان و طبیعت، آیین‌های وابسته به کارهای کشاورزی، اینچنین هنرمندی بوده بهترین غایه‌های انسانی، ماهیت و محتوای آنها میباشند. با این نظرداشت سال 2023 جشن سده از جانب یونسکو به فهرست میراث غیرمادی بشریت وارد گردید. شرح موضوع در تهیه ظفر قیومزاده. جشن سده به صفت یک جشن ملی و مردمی برای رشد باغداری و تاکپروری، گلکاری و گلپروری، چارواداری و زراعتکاری و در مجموع وزارت کارهای آبادانی مساعدت میکند. سال 2023 ضمن برگزاری اجلاسی 18 کمیته بین حکومتی عاید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو در اساس پیشنهاد مشترک جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی ایران جشن سده به فهرست میراث غیرمادی بشریت وارد کرده شد. با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جشن سده در تاجیکستان رسما آخر ماه ینور هر سال تجلیل می گردد. جشن سده به انجام چیله کلان راست آمده. از آن درک می دهد که زمستان و دوره سرمای آن به آخر رسیده ایستاده است. 150 شبانه روز را تا فرارسی نوروز در بر گرفته از نزدیک آمدن فصل بهار و آغاز کارهای کشاورزی مژده می رساند. طور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند جشن سده برابر نوروز، تیرگان و مهرگان یکی از عنصرهای مهمترین هستی و هویت ما تاجیکان محسوب یافته. گرامی داشت آن از جمله راههای موثر تقویت و گسترش خویشتن‌شناسی و خودآگاهی ملی می باشد. این جشن ها از دوران قدیم تا به امروز با یک سلسله آداب و سنت، رسم و آیین و دانش و تجربه های کشاورزی آمده رسیده است. گذشتگان شرفمند تاجیکان هنوز بیش از 6000 سال قبل از این به هنرمندی و کاسبی، استحصال اشیای ضروری روزگار و کارهای کشاورزی و باغداری مشغول بودند. در محیط زندگی آریاییان
қадим тақвимҳои мардумӣ шакл гирифта аксари маросиму ҷашнҳоро дар асоси онҳо таҷлил менамуданд. Ниёгони тоҷикон барои 4 фасли сол оину ҷашнҳои алоҳидаро бунёд гузоштаанд. Дар бораи сада ривоятҳои мухталифи тарихӣ ҳикояву хотираҳои зиёде мавҷуд аст. Аз шоҳномаи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ ки дар он асосгузори ҷашни сада шоҳи сулолаи пешдодиён Ҳушанг паҳлавон мебошад то осорул боқияи Абурайҳони Беруниву Наврӯзномаи Умари Хаём ва дигар сарчашмаҳои таърихии бузургонамон баҳсу мунозира ва фикру андешаҳои зиёде дар бораи ин ҷашн баррасӣ гардидааст. Ҷашни сада ба ягон дину мазҳаб иртибот надошта мардумро ба муттаҳидӣ ва фаъолнокии меҳнатӣ сафарбар менамояд. Бо талошу корнамоиҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкониятҳои мусоид барои эҳё, таҷлил ва муаррифии шоистаи ҷашнҳои миллӣ фароҳам омад. Сокинони Тоҷикистон хоса кишоварзон ҳар сол ҷашни садаро дар роҳияи баланди арҷгузорӣ ба мероси маънавии халқ таҷлил намуда бо шукргузорӣ аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар маҳсулидастони худро пешкаши иштирокчиёни чорабиниҳои ҷашнӣ мегардонанд. Таҷлили ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла сада имконият фароҳам меорад ки боз ҳам ҳуввияти миллӣ қавитар гардад ва насли имрӯза аз урфу одат ва анъанаҳои ниёгони шарафманди худ бархурдор шавад. Имсол ҷашни сада рӯзҳои 25-26 моҳи январ дар мамлакат таҷлил мегардад. Зафар Қаймузода, мақсади мақсад, ахбор. дар ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон корҳои созандагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ вусъат дошта бунёди иншооти гуногун таъинот хусусан муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистон, марказҳои саломатию хизматрасонӣ, майдончаҳои варзишӣ ва коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ идома дорад. гузориши Маҳмадраҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. мардуми шарафманди тоҷикистони соҳибихтиёр дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади роҳандозӣ гардидани корҳои ободониву бунёдкорӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар инфрасохтори зарурӣ муҳайё гардида сокинон ба зиндагии шоиста ноил шуданд. бо мақсади амалисозии дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сазовор ва бошукӯҳ истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободкориву созандагӣ вусъати тоза дорад. дар ин раванд ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон низ бо қомат афрохтани иншоотҳои гуногуни маишиву хизматрасонӣ симои худро ба куллӣ дигар карда ба макони ободу зебои диёр табдил ёфтааст. бо мақсади хубу хотирмон гузарондани ин ҷашни умумимиллӣ дар ноҳия як зумра иншоотҳои ҷашнӣ мавриди истифодаи сокинони ноҳия қарор гирифта ин иқдом бо мароми тоза идома дорад. дар радифи дигар шаҳру ноҳияҳо дар ноҳияи кушонён низ бахшида ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд иншоотҳои ҷашнӣ ба истифода дода шуданд. аз ҷумла метавон иброз намуд ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар ҳудуди ноҳияи кушонён муассисаи таҳсилоти умумӣ рақами 70 ҳамзамон муассисаи давлатии томактабӣ рақами 8 ба истифода дода шуданд. қомат афрохтани муассисаҳои таълимии замонавӣ, марказҳои хизматрасонии маишӣ ва ободу зебо гардонидани қаламрави ноҳия аз ин иқдомҳо ба шумор меравад. лозим ба ёдоварест ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо саҳми бевоситаи соҳибкорони ватандӯсти ноҳия дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушонён рӯз то рӯз ин диёри биштосо ободу зебо гардида истодааст. дар доираи иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи кушонён 392 адад бинову иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шуда ба ҳолати 1 январи соли 2025 134 адад бинову иншоотҳои гуногун мавриди истифода қарор дода шуданд.
ҷиҳати истиқболи шоиста аз ин ҷашни фархонда 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 392 иншооти мухталифи ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ин муддат аллакай 134 иншоотҳои гуногун таъйинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дорад. иншоотҳои ба истифода додашуда дар қаламрави ноҳия мавриди фаъолият қарор дорад ки шаҳодат аз масъулияти баланд ва корҳои босамари масъулини ноҳия инчунин сокинони босаодати ин диёр арзёбӣ мегардад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи кушониён, барои барномаи ахбор. дар давоми 5 моҳи охир бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ ва ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр парвозҳои дохилӣ дар масири Душанбе Хоруқ Душанбе ва Душанбе Кулоб Душанбе дубора барқарор гардид. дар идомаи ҳамин тадбир имрӯз тариқи ҳавопаймои Ан-28 нахустин парвоз аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Панҷакент анҷом дода шуд. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. мужда аз навгониҳо дар соҳаи авиатсияи гражданӣ. парвозҳо дар масири Душанбе Панҷакент Душанбе дубора барқарор гардид. ҳавопаймои Ан-28 имкон дорад ба 17 нафар мусофир хизматрасонӣ намояд. пас аз 10 сол парвозҳо дар масири Душанбе Панҷакент Душанбе дубора оғоз гардид. сокинону сайёҳони дохилӣ ва масъулини ширкати Тоҷик Эйр аз роҳандозии ин тадбир хушҳол гардида, амалисозии иқдоми мазкурро натиҷаи дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамишагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ арзёбӣ намуданд. кормандон ва ҳамонавардони ширкати Тоҷик Эйр барои пешниҳоди хизматрасониҳои босифату бехатар ҳамеша омода ҳастанд. ин тадбир бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр амалӣ гардида, ҳадаф аз он беҳсозии сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва марҳила ба марҳила барқарор кардани парвозҳои дохилӣ мебошад. бо роҳандозии иқдоми мазкур теъдоди зиёди сокинон ки аксариятро сайёҳони дохилӣ ташкил медиҳад зиёд гардидааст. парвоз аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Панҷакент дар 40 дақиқа анҷом ёфт. дар фурудгоҳи шаҳри Панҷакент намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, сокинону ҷавонон ва аҳли фарҳанг аввалин мусофирони хатсайри Душанбе Панҷакентро бо хушнудӣ истиқбол гирифтанд. мо бисёр шод ҳастем ки парвозҳои доимӣ дубора барқарор гардид. мо аз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдор ҳастем ки парвозҳо дубора барқарор гардид. имрӯз аввалин парвоз буд ки мардуми мо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз гирифтанд. боиси тазаккур аст ки хатсайри Душанбе Панҷакент пас аз 10 сол барқарор гардид ва ин дар самти пешравиҳои иқтисодии иҷтимоӣ алахусус сайёҳон ки ба шаҳри Бостонии мо зиёд меоянд хело ҳам мусоидтар аст. ин парвоз барои мардуми шаҳри Панҷакент, барои меҳмонон, барои соҳибкорон имкониятҳои бисёр ҳам фароҳамро вуҷуд меорад. шаҳри Панҷакент бо таъриху фарҳанги қадима, манзара ва табиати нотакрораш дар дили ҳазорон нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҷой гирифтааст. ба роҳ мондани парвозҳо дар масири Душанбе Панҷакент Душанбе ба рушди соҳаи сайёҳӣ низ мусоидат хоҳад намуд. номи ман Шафоат. ман аз тарафи Самарқанд ба самти Душанбе омада истода будам бо такси. фаҳмидам ки хатсайр кушода шуда будааст Тоҷик Эйр. бисёр хурсанд шудам. мо хеле миннатдорем барое ки ин хатсайрро ба мо кушоданд. аз рӯи иттилоъ парвозҳо дар ин масир ҳафтаи 3 маротиба ба роҳ монда мешавад ва сокинон метавонанд барои дастрас намудани чипта ба ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр муроҷиат намоянд. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар оянда тасмим гирифтааст ки парвозҳои маҳаллиро дар масири Душанбе Рашт, Душанбе Лахш, Душанбе Ишкошим, Душанбе Ванҷ, Душанбе Рӯшон ва Душанбе Айнӣ ки қаблан анҷом дода мешуданд бо истифода аз имконияти мавҷуда барқарор намояд. нахустин парвози мо аз самти Панҷакент ба мана пойтахт омадем. ин як иқдоми хуб буд ки дар оянда мехоҳем ки ҳамин ба дигар ноҳияҳо ҳам парвоз дошта бошем. мо ташаккури зиёд мегӯем президентамон ки мана ҳамин
خطسایرو آغاز کردند. در دوام 5 ماه اخیر با دستگیری و اقدام و تشبس‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومالی رحمان از جانب اگنتی اویاتسای گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و جمعیت سهامی کشاده شرکت هواپیمایی تاجیک ایر نخستین پروازهای داخلی در مسیر دوشنبه خاروق دوشنبه، دوشنبه کلاب دوشنبه و دوشنبه پنجکن دوشنبه انجام داده شد و این تدبیر باز هم ادامه دارد. تقویت نظام معاصر سازندگی و عملی نمایی برنامه رشد در ناحیه بلجوان با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه مذکور بنیاد 257 انشاءات به نقشه گرفته شده. در این زمینه مؤسسه‌های نوی تعلیمی و مرکزهای معاصر سیاحی و خدمت‌رسانی به استفاده داده می‌شوند. مفصل در گزارش عالم ناصرزاده. با شرافت پایداری استقلالیت دولتی و دستگیری‌های پیوسته حکومت مملکت در ناحیه بلجوان دوره به دوره با بنیاد و مورد استفاده قرار گرفتن انشاءات گوناگون نو و زمانوی سطح نیکواحوالی مردم به تدریج بهبود یافته زمینه‌های رشد اقتصادیات ناحیه نیز تامین گردیده است. جهت استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه بلجوان بنیاد 257 انشاءات نقشه‌گذاری شده تا این دوره 151 انشاءات عملی گردیده در دیگر انشاءات بنیادشونده کارهای ساختمانی جریان دارد. طبق اطلاع 80% انشاءات بنیادشونده جشنی با سهمگذاری صاحبکاران وطنی عملی شده ایستادند که از توجه و دستگیری‌های حکومت مملکت نسبت به صاحبکاران و رشد فعالیت صاحبکاری درک می‌دهد. با نظرداشت رشد و پیشرفت همه ساحه‌ها انشاءات بنیادشونده جشنی مربوط به ساحه‌های گوناگون میباشند. از جمله حالا در ناحیه بیمارخانه، مرکزهای سلامتی، 3 مؤسسه تا مکتبی، 19 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، انشاءات فرهنگی و ورزشی، 11 کارخانه صنعتی، مهمانخانه، مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، باغ و گلگشت‌ها، ساختن راه و پل‌ها و ده‌ها انشاءات دیگر تعیینات گوناگون با فراهمسازی امکانات معاصر و صفت بلند جوابگو به طلبات زمان بنیاد گشته ایستادند. با عملی ساختن تدبیرهای سازنده و کبودیزارنمایی اطراف اداره و تشکیلات، خانه‌های استقامتی، کوچه و محل و صحن باغ و گلگشت‌ها در برابر زیبایی حسن ظاهری اینچنین شرایط و امکانیت‌های مساعد سیر و فراغت برای ساکنان و مهمانان مهیا گردیده است. ناحیه بلجوان زاده دوران استقلال بوده. از سال 1996 تا این جانب ناحیه بلجوان با یک قطار پیشروی‌ها نائل گردیده است. علل خصوص مرکز ناحیه در این قدر مدت کوتاه با یک شهرچه زیبا مبادل گشته است. همه پیشروی‌ها و آبادکاری‌ها و سازندگی‌هایی که در ناحیه بلجوان رفته ایستاده است از توجه و دستگیری‌های به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومالی رحمان سرچشمه می‌گیرد. در ردیف آبادانی‌ها عین زمان کارهای ساحلبندی در حدود دریای سرخاب و آبی مزار با جلب متخصصان و کارگران محلی توسط تکنیک و مکانیزم‌های ضروری با مبلغ‌گذاری دیرکسیای ساختمانی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جریان دارد. طبق اطلاع در ناحیه مسافت 14 کیلومتر باید ساحل بندی کرده شود. روند ساختمان هم در شکل بتونریزی و هم خواباندن تخته‌سنگ‌های آهن و بتونی با صفت بلند ادامه دارد. همزمان در حدود مرکز ناحیه از حساب زمین‌های غیر کشاورزی با مقصد آبادانی‌ها و بنیاد شهرچه نو مساحت 112 گکتار قطعه زمین برای بنیاد خانه‌های استقامتی، مکتب و مرکزهای سلامتی و دیگر امکانات‌های خدمت‌رسانی نقشه‌گذاری گردیده مرحله ابتدایی کارهای سازندگی آغاز یافته در این تدبیرهای بنیادی جریان دارند. در تامین رشد و پیشرفت ساحه‌ها و آبادانی‌های ناحیه زنان نیز همچون نهاد فعال و تربیتگر نسل‌ها سهمی ارزنده دارند. زنان ناحیه بلجوان و بسته از آنی که در کدام سطح کار فعالیت می‌نمایند سر کرده از خدمتچیان دولتی تا معلمه‌ها سهم خود را در آبادانی و گلگشت‌فایی کشور می‌گذارند. علل خصوص در حشرهای دسته جمعانه ما زنان همراه اهل ناحیه اهل جماعت اشتراک می‌نماییم و همیشه سهم خود را در آبادی و سازندگی دیارمان می‌گذاریم. آینده نیز برای باز هم تامین شرایط مساعد فعالیت در ساحه‌های گوناگون و زندگی بهتر برای ساکنان در ناحیه عملی سازی هدف‌های بنیادکارانه ادامه یافته مرحله به مرحله نشاندادها در این سمت افزون گشته ایستاده است. عالم ناصرزاده، عالم میرزا خورشیدی نادرخان، ناحیه بلجوان، اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی دوام سالهای 2022-2024 در شهر خوجند 725 انشاءات تعیینات گوناگون بعد بنیاد، تعمیر و نوسازی مورد بهره برداری قرار داده شد. امروزها در شهر کارهای ساختمانی در انشاءات تعیینات گوناگون ادامه داشته جهت سبز و خرمگردانی و تازه و آزاده نگاه داشتن کوچه و خیابان‌ها تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند. گزارش عبدالوهاب عبدالستار و الیاس باباجان.
дар маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва татбиқи чорабиниҳои 5-солаи рушди саноат нақшаи корҳои созандагию ободонӣ мавриди амал қарор дорад. нақшаи мазкур бунёд, таъмир ва навсозии 950 иншоотро дар бар гирифта то имрӯз 76% иҷро гардидааст. танҳо дар давоми соли 2024 дар натиҷаи тадбирандешиҳои саривақтии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва заҳмати созандаи соҳибкорону сокинон баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ 319 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо дар шаҳр корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 100 иншоот идома дошта, дар баробари қомат афрохтани биноҳои баландошиёнаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, дармонгоҳҳои муосир ва марказҳои савдою хизматрасонӣ ба бунёди муассисаҳои таълимии типпи нав ва кӯдакистонҳои замонавӣ таваҷҷӯҳ бештар аст ва барои аз байн бурдани норасоии ҷойи нишаст дар назди мактабҳо биноҳои иловагӣ низ сохта ба истифода дода мешаванд. айни замон дар шаҳри хуҷанд дар назди 4 муассисаи таълимӣ сохтмони биноҳои иловагӣ бо маром идома дорад. дар бинои иловагӣ гимназияи рақами 4 ки сохтмонаш соли гузашта оғоз гардид, бо фароҳам овардани шароити мусоид дар назар аст зиёда аз 1200 хонанда дар ду баст ба таҳсил фаро гирифта шаванд. тибқи лоиҳа бинои сохташавандаи муассисаи таълимӣ бе назардошти таҳхона 4 ошиёна буда дорои 32 синфхонаю кабинетҳои фаннӣ мебошад ва корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тоҷсохтмон ба уҳда доранд. айни ҳол таҳхонаи бино ба анҷом расида шудааст ва ҳамаи масъулияти сохтмонӣ дар вақташ таъмин шуда ва 4 ошонаи оянда дар муҳлати муайян шуда ба итмом мерасад. дар баъзи муассисаҳои таълимии мо бачаҳо аз меъёр зиёд нишастанд. дар ҳамон муассисаҳои таълимие ки аз меъёр зиёд бачаҳо дар синфхона нишастанд, биноҳои иловагӣ сохта шудааст. ҳамчунин барои сохтмони бинои иловагӣ дар гимназияи рақами 1, дар мактаби рақами 14, дар мактаби рақами 7 шаҳри хуҷанд санги асос гузашта шуд. оянда сохтмони ин биноҳои иловагӣ дар он муассисаҳо оғоз мешавад. вақти ин биноҳо сохта мешаванд, дар синфхонаҳо мувофиқи меъёр хонандагон ҷой мегиранд ва ин барои баланд шудани сифати таҳсилот албатта як омили муҳим аст. дар шаҳри хуҷанд бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки 28 декабри соли 2024 дар паём баён гардид, барои фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. имрӯзҳо дар маҳаллаҳои 6, 7 ва 26 шаҳр ҷиҳати иҷрои супориши зикршуда сохтмони 3 кӯдакистони замонавӣ ҷараён дорад ки баъди ба истифода додани онҳо бештар аз 800 нафар кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда шароит ва имконият беҳтар мегардад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар паёми навбатии худашон вазифа гузоштанд ки аз ҳама сарчашмаҳо истифода бурсида иншоотҳои соҳаи муворид сохта шавад. ва инак аз тарафи соҳибкорони ватандӯст дар шаҳри хуҷанд айни замон сохтмони 3 кӯдакистон идома дорад. масъулин иброз доштанд ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар шаҳри хуҷанд боз 20 кӯдакистони нав сохта ба истифода дода мешавад ва анҷоми ин тадбир имкон медиҳад ки бештар аз 5000 кӯдакон дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. дар раванди вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ ва омодагии ҳамаҷониба ба ҷашни ҷаҳонии наврӯз дар шаҳри хуҷанд тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ аз ҷумла шинонидани ниҳоли дарахтони ороишиву ҳамешасабз ва навсозии кӯчаю хиёбонҳо низ идома дорад ва ҷиҳати амалӣ намудани ин тадбири муҳими экологӣ сокинон фаъолнокӣ нишон медиҳанд. чунин як маъракаи дастҷамъонаи ниҳолшинонӣ дар шафати роҳи байни маҳаллаҳои 8 ва 12 шаҳр баргузор гардид. дар ин тадбири муҳим ки барои беҳдошти вазъи экологии заминаи асосӣ ба ҳисоб меравад, бо иштироки шумораи зиёди сокинони касбу кори гуногун бештар аз 300 бех ниҳоли дарахтони ороишиву ҳамешасабз шинонида шуд. ҳамин тавр дар шаҳри хуҷанд корҳои созандагию ободонӣ вусъат ёфта дар асоси нақшаи тасдиқшуда то моҳи сентябри соли 2026 боз 225 иншооти дигар сохта ба истифода дода мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, ахбор.
дар ноҳияи 5 дар баробари дастовардҳо то имрӯз ҳастанд камбудиҳое ки ҳалли саривақтӣ ва масъулияти баландро аз масъулин тақозо мекунанд. бештари иншооти ноҳия вайрону валангор буда сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар соҳаҳои иҷтимоӣ дар сатҳи паст қарор дорад. ин ҳам дар ҳолест ки пас аз 1 сол сокинони мамлакат ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои арзанда шоиста истиқбол мегиранд. дар ноҳияи 5 то кадом андоза ин гуна омодагиҳо ба роҳ монда шудааст? ранг бино ҳолпурс. дар раванди созандагиҳо ба хотири дар сатҳи баланд ва бо дастовардҳои намоён пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар чун дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар ноҳияи 5 бо саҳми мақомоти маҳаллӣ, шахсони саховатпеша ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ иншооти гуногуни хизматрасониву маишӣ қомат афрохта ба сокинон инфрасохтори зарурӣ таъмин гардид. аммо дар радифи ин ҳама дастоварду пешравиҳо дар самти бунёду таъмири бинову иншооти хоҷагии халқ мушкилоте низ мавҷуд аст ки баҳри бартараф намудани он бояд тадбирандешӣ намуд. бинои ҷамъияти матлубот ки дар маркази ноҳияи 5 ҷойгир аст, солҳост фаъолият дошта бо мурури замон таъмирталаб гардидааст. бинои мазкур сеошиёна буда иншооти хуштарҳеро мемонад. аммо кормандон ҷиҳати таъмири бино борҳо ба масъулин муроҷиат намуда бошанд ҳам мушкилоти ҷойдошта ҳамоно боқист. дар аввал гумон намудем ки бино солиёни зиёд аст аз фаъолият боз мондаву ба фаромӯшӣ рафтааст, вале андаке пас маълум шуд ки кормандон дар чунин вазъият фаъолият доранд. тибқи иттилои сокинон ҷамъияти мазкур дар ду баст фаъолият менамояд. тавре маълум шуд ошиёнаи якуми бино ба иҷора дода шуда ҳамчун маркази хизматрасонӣ истифода бурда мешавад. вобаста ба вазъи ҷойдошта аз масъулин нафаре пайдо нашуд ки асли ҳолатро шарҳ диҳад. шояд баъд аз пахши ин гузориш пайи ислоҳи камбудиҳо гарданд, зеро мақсад аз таҳия ва пешниҳоди ин матлаб ислоҳи камбудиҳо ва беҳтарсозии шароит мебошад. дар ноҳияи ҷаббор расулов иншооте мавҷуд аст ки солҳои зиёд аз истифода берун монда аз сабаби беаҳамиятии соҳибмулкон харобу корношоя мегардад. чунин як иншоот дар ҷамоати деҳоти сомониён ки дар гузашта фермаи калони чорупарари буд имрӯз мақсаднок истифода намешавад. маълумот бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва илёс бобоҷон. дар деҳоти сомонёни ноҳияи ҷаббор расулов дар гузашта фермаи калони молию ширӣ амал мекард. фермаи мазкур ки дар ин минтақа аз калонтарин хоҷагиҳои чорвопарварӣ буд, коргоҳу корхонаҳои коркард ва аҳолиро бо гӯшту шир таъмин менамуд. аммо имрӯз аз ин фермаи овозадор ҳамагӣ чанд иншооти харобу валангор боқӣ мондааст. баъд аз таҷдиди хоҷагиҳои калони кишоварзӣ, иншоот ва замини ҳудуди ферма ба як гурӯҳ сокинон ҷиҳати истифодаи самараноку оқилона ва таъмини аҳолӣ бо гӯшту шир тақсим карда шуд. на ба он хотир ки ин иншооти калони чорвопарварӣ ба харобазор табдил дода шавад. ба таъкиди шоҳидони ҳол фермаи чорвопарварӣ тақрибан 70 сол пеш сохта шуда бепарвоӣ ва хунукназарии соҳибмулкон сабаби аз байн рафтани иншооти он гардид. ҳарчанд аз ҳолати иншоот масъулини ҷамоати деҳоти сомониён ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷаббор расулов огоҳ бошанд ҳам, аммо то ба ҳол дар заминаи он бо саҳмгузории соҳибкорон ҷиҳати таъсиси фермаи нави чорвопарварӣ тадбири муҳимеро амалӣ накардаанд. ин ҳам дар ҳолест ки ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат раванди бунёдкориҳо вусъат меёбад ва аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷаббор расулов бояд мукаммалсозии иншооти фермаи мазкур дар мадди назар қарор дошта бошад. тибқи маълумоти масъулини ҷамоати деҳоти сомониён дар як қисми он бо саҳми соҳибкорон фабрикаи паррандапарварӣ ташкил шуда дар гӯшаи дигар зери иншооти харобу валангор маҳсулоти кишоварзӣ ва чорвои аҳолӣ нигоҳ дошта мешавад.
ин тадбир хуб аст, аммо иншоот ва замини ҳудуди ферма ки дар маҷмӯъ 2 гектарро ташкил медиҳад ба ин ҳад истифода шудан танҳо зарар асту халос. агар дар ин ҷо чандин иншооти истеҳсолӣ бунёд шавад ба манфиати ҷомеа хоҳад буд. мушкилоти дигаре ки дар ин минтақа дида мешавад қисман таъмирталаб будани роҳи асосии мошингарди ҷамоати деҳоти сомониён аст. роҳи мазкур бештар аз 30 километр буда дар чунин ҳолат ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба мушкил сурат мегирад. вайронии роҳ сабаби корношоям шудани воситаҳои нақлиёт гардида таъмираш барои ронандагон хароҷоти молиявӣ дар пай дорад. шояд бо мусоид шудани вазъи обу ҳаво барои бартараф кардани ин мушкилот тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шаванд. инро вақт нишон хоҳад дод. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, Нокияи Ҷаббор Расулов, Ахбор. давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ноҳияи шаҳри нав бунёду навсозии бонгоҳҳои тиббӣ, марказҳои саломатӣ ва таъмиру бо таҷҳизоти наву замонавӣ таъмин намудани шуъбаҳои беморхонаҳои марказии ноҳия амалӣ гардида инфраструктури соҳа марҳила ба марҳила мукаммал гардонида мешавад. мутаассифона ҳолати воқеии беморхонаи минтақавӣ дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанов ҷавобгӯи талабот набуда, хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар сатҳи паст ва нигаронкунанда боқӣ мондааст. барои бартараф намудани мушкилоти мазкур аз масъулин андешидани тадбирҳои саривақтӣ талаб мешавад. идомаи матлаб дар гузориши ҳамкоронамон. барои таъмин намудани фаъолияти босамари муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ дар ноҳияи шаҳри нав тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида истодаанд. аз ҷумла давоми 2 соли охир дар беморхонаи марказии ноҳия шуъбаҳо аз таъмири капиталӣ бароварда бо таҷҳизоти наву замонавӣ таъмин карда шудаанд. ҳамзамон дар доираи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунгоҳҳои тиббӣ ва хуби корӣ аз фаъолият боз мондаанд. ҳоло дар ин беморхонаи минтақавӣ шуъбаҳои умумӣ бо 17 нафар корманд, шуъбаи таваллудхона бо 18 нафар корманд, шуъбаи физиотерапия ва нуқтаи ёрии таҷлилии тиббӣ фаъолият намуда истоданд. тибқи иттилои кормандон соли гузашта дар шуъбаҳо дар умум 19 тирезаи чӯбин ба тирезаҳои пластикӣ иваз ва 3 дари дигари пластикии дуқабата низ насб гардида, баъзе аз ҳуҷраҳо аз таъмири косметикӣ бароварда шуданд. қисме аз иншооти мавҷуд буда ҳамону мустаҳкаму устувор буда, қисми дигараш ҳолати ногувор дорад ки барқарор намудани чунин муассисаи тиббӣ ва бо шароити хубу замонавӣ таъмин намудани он имкон фароҳам меорад то шаҳрвандони ин мавзеъ дар ҷои зисти худ ба табобат фаро гирифта шаванд. тавре дар паёми худ президенти мамлакат ба маҷлиси олии кишвар ба масъулини соҳа супориш доданд ки дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сармоягузорон ҷиҳати то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ пурра бартараф намудани мушкилоту масъалаҳои муассисаҳои тандурустӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. дар пайравӣ ба ин дастури роҳбари давлат барқарор намудани шуъбаҳои дигари беморхонаи минтақавӣ дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳри нав аз манфиат холӣ нахоҳад буд ки инро танҳо вақт муайян мекунад. истифодаи технологияи муосир дар чопи китоб, рӯзномаҳо, маҷалла ва дигар маводи полиграфӣ нақши муҳим мебозад. дар мамлакат имконоти таъбу нашр ҷавобгӯи талабот гардонида шуда, сифати хизматрасонии ин самт низ сол аз сол беҳтар гардонида мешавад. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. истиқлолияти давлатӣ ба ҳама самтҳои давлатдорӣ такони ҷиддӣ бахшид. баробари дигар самтҳо ҳамзамон дастовардҳои табу нашр дар ин давра назаррас буда, бо мурури замон ва махсусан таҳти таваҷҷӯҳи дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти чопи рӯзномаву маҷалла, китобҳои бадииву дарсӣ ва ғайра пешравиҳои куллӣ ба вуҷуд омаданд. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экопринт, собиқ нашриёти муосир, дар қаламрави кишвар ягона матбаъе ба шумор меравад ки бо ворид намудани технологияи муосир дар самти матбуот ва полиграфия ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. кор дар ин матбаъ бо таҷҳизоти муосир мутобиқи стандартҳои байналмилалӣ бароҳ монда шуда, дар он нашр намудани дилхоҳ маводҳои чопӣ имконпазир аст. захираи маводи хом ва технологияи ширкат имкон медиҳад ки ҳаҷми бузурги чопӣ дар ин ҷо ба сатҳу сифати баланди ҷавобгӯи талаботи байналмилалӣ анҷом дода шавад. мутобиқи маълумот, маводи хом аз хориҷи кишвар ворид ва дар амбори махсус нигоҳдорӣ карда мешавад. назби 4 дастгоҳи бузурги чопи китобҳо аз он гувоҳӣ медиҳад ки бештари корҳо дар ин чопхонаи бузурги замонавӣ тариқи технологияи муосир анҷом дода мешавад. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экопринт яке аз корхонаҳои соҳаи истеҳсоли полиграфӣ буда дар ҷумҳурӣ назир надорад. зеро
ҳама таҷҳизот ва дастгоҳҳои истеҳсолие ки ворidi корхона гаштаанд ҳам аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон хусусан аз олмон ворид карда шудаанд. кор дар ин ҷо дар 3 бас бароҳ монда шуда ҳангоми фармоиш дар як шабонарӯз то 10,000 дона китобро аз чоп баровардан мумкин аст. масалан ин дастгоҳе ки шумо дар навор мебинед тариқи компютер фаъол шуда барои баровардани қолабҳои гуногун ба дилхоҳ шаклу андоза ба кормандони ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экопринт кӯмак мерасонад. марҳилаи навбатӣ насби қолаб дар дастгоҳи чопӣ мебошад. ин дастгоҳ низ бо доштани 8 намуди ранг ҷузъи муҳими фаъолияти чопхона ба шумор рафта фармоиши муайяншударо дар як вақт дар ду тарафи коғаз бо сифати аъло чоп менамояд. масъулияти кормандони беш аз 60 нафари ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экопринт дар самти босифат чоп намудани дилхоҳ фармоиш хело бузург аст. онҳо кори худро дӯст медоранд ва ҳама донишу таҷрибаи хешро бар он равона менамоянд ки хонандаи китоб, рӯзнома, маҷалла ва дигар маводи чопӣ ҳангоми мутолиа завқи баландро эҳсос намоянд. ҳамакнун дар навор мебинем ки давра ба давра китоб чоп шуда истодааст ва ин марҳилаи саҳифабандии китоби фани математика мебошад. лозим ба таъкиди хос аст ки Экопринт дар ҳамкорӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло ба чопи беш аз 468 000 нусха китоби фани математика машғул мебошад. барои бо сифати хуб ба анҷом расонидани дилхоҳ маводи чопӣ дар назди ширкати Экопринт шуъбаи назорати техникӣ таъсис дода шудааст ки мутахассисони соҳибтаҷрибаи ин шуъба раванди истеҳсолотро пурра назорат менамоянд. ҳангоми чопи дилхоҳ маводи зарурӣ ба хатогӣ роҳ дода намешавад, зеро ҳангоми саҳифабандӣ, рангкунӣ ва дигар марҳилаҳои чопӣ ба вуқӯъ пайвастани хатогӣ дастгоҳ ба таври автоматик кори худро боз медорад, яъне сифати кор дар ин ширкат ҳамеша таъмин аст. дар корхонаи мо шуруъ аз китобу дафтарҳои фанӣ инчунин рӯзному маҷаллаҳо чоп карда мешавад. яъне мо метавонем ҳама намуди молу маҳсулоти чопиро дар корхонаи худ бо сифати баланд дар муддати кӯтоҳ пешкаши мизоҷон гардонем. фаъолияти босамари ширкати мазкур маротибаҳои зиёд дар дохил ва хориҷи кишвар эътироф ва қадрдонӣ шудааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон китоби тоҷикони қаҳрамони халқи тоҷик академик Бобоҷон Ғафуров бо теъдоди 1 млн 600 000 нусха маҳз дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экопринт бо сифати баланд аз чоп баромад. қобили қайд аст ки китоби тоҷикон аз ҳисоби фонди захиравии сарвари давлат тибқи дастуру супоришҳои дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи декабри соли 2019 ироа шуда нашр ва ба ҳар як оилаи тоҷик тӯҳфа гардид. ҳамчунин корхонаи мазкур дар ҳамкории зич бо вазорату идораҳои давлатӣ китобҳои дарсӣ барои мактабҳои миёна, муассисаҳои миёна ва олии касбӣ, инчунин маҷаллаҳои бонувони Тоҷикистон ва паёми суғдро нашр менамояд. ҳамкориҳои байналмилалии Экопринт дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда соли 2024 тибқи шартнома барои ширкати Просвещения Федератсияи Русия ба миқдори 170 000 нусха китобҳои гуногунро дар муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд аз чоп баровард ва ҳамкориҳо дар самти мазкур барои солҳои минбаъда хуб арзёбӣ мешавад. ҷамъияти саҳомии Просвещения Федератсияи Русия қайд карданд ки ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экопринт бо сифати баланд китобҳоро чоп карданд ва мо омода ҳастем ки дар давоми соли 2025 ҳамкориро ба роҳ монем ва ба нақша гирифта шудааст ки 690 000 китобҳое ки аз ҷониби ҷамъияти саҳомии просвещения пешниҳод мешавад, мо боварӣ комил дорем ки дар муҳлати муайяншуда бо сарбаландӣ китобҳоро чоп карда ба фармоишгар супорем. ҳамин масъулияти баланди касби мутахассисон ва насби технологияи муосир боис гардид ки сифати баланди маводи чопии корхонаи полиграфии Экопринт дар дохил ва хориҷи мамлакат шинохта шудааст. матбааи мазкур маротибаҳои зиёд бо дастовардҳои хеш дар намоишгоҳҳои гуногун ширкат варзида соли 2024 сазовори мақоми аввал дар намоиши байналмилалии китоби Душанбе гардид. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон намоишгоҳи 12-уми байналмилалии китоби Душанбе баргузор гардид. дар ин намоишгоҳ корхонаи мо низ даъват шуда буд ва аз ҷониби
вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон барои иштирок ва китобҳои босифат чоп карда бо диплом корхонаи моро қадрдонӣ карданд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз паёми солонаашон ба маҷлиси олӣ ҷиҳати ворид намудани технологияи муосир, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ чораҳои зарурӣ андешида мешавад. шарҳи мавзӯи дигар. амалӣ намудани низоми билингӣ дар тақсимот ва истифодаи нерӯи барқ дар кишвар идома дорад. тавре таҷриба собит намуд ин низоми корбарӣ бартариятҳои зиёд дорад ки пешгирӣ аз талафоти барқ яке аз онҳост. идомаи ин матлаб дар гузориши манучеҳр ализода. ҷумҳурии тоҷикистон бо маром ва гомҳои устувор ба яке аз ҳадафҳои худ мерасад ки ин истиқлоли энергетикии кишвар аст. тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар масири солҳои истиқлоли давлатӣ ҳадафу иқдомҳои созандаву зарурӣ амалӣ шуда дар ин самт корҳо бо маром идома доранд. аз ҷумла сохтмони муҳимтарин иншооти мо нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар саргаҳи ин ҳадаф меистад бо мақсади ба низоми зарурӣ дар овардани истифодаи нерӯи барқ, пешгирӣ аз талафоти он ва паҳлӯи муҳими дигар дар кишвар пиёда намудани низоми билингӣ дар истифодаи нерӯи барқ ба нақша гирифта шуда лоиҳаи мазкур дар марҳилаи амалисозӣ қарор дорад. мақсади амалишавии ин лоиҳаҳо тақвият бахшидани шабакаҳои барқии шиддату пастмиёна, насб намудани ҳисобкунакҳои барқии зеҳнӣ яъне интеллектуалӣ бо низоми идоракунии билингӣ ки ин низом пурра бе корбарии одамӣ тариқи автоматӣ корро ҳисобу китобу нерӯи барқро ба роҳ мебонад. хосатан дар фасли сармо талафоти барқ бештар ба қайд гирифта мешавад. дар шаҳру ноҳияҳое ки низоми билингӣ амал мекунад, талафоти барқ ба таври назаррасу зарурӣ коҳиш ёфтааст. имрӯзҳо дар шабакаҳои барқии ноҳияи Сино лоиҳаи амалишавии низоми билингӣ аллакай дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар ин марҳила зиёда аз 140 000 ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ аллакай насб карда шудаанд ва зиёда аз 138 000 ин ҳисобкунакҳо дар барнома фаъол мебошанд ва бо гузашти манамин марҳилаи амалишавии низоми билингӣ дар давоми 2 сол мо мебинем ки бартариятҳои низоми билингӣ аллакай натиҷаҳои назарраси худро ба бор овардаанд. аз он ҷумла яке аз мақсадҳои асосии амалишавии манамин низоми билингӣ дар он буд ки ҳадафи асосӣ кам кардани талафоти нерӯи барқ буд ва аз ҳисобе ки мо таҳлилҳо гузарондем имрӯзҳо мо ба боварӣ комил гуфта метавонем ки манамун талафоте ки дар доираи солҳои 2021-22 тақрибан аз 37-38% талафот имрӯзҳо баъди ба анҷом расондани васлу насби ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ ки зиёда аз 140 000-ро ташкил медиҳад, талафот ба таври назаррас ба маротиб қариб ки 4 маротиба камтар аллакай паст карда шудааст. то насби ҳисобкунакҳои зеҳнӣ ки як ҷузъи низоми билингӣ аст, муштариён барои пардохти ҳаққи қувваи барқ ҳам вақт ва ҳам ҷиҳати роҳгиро маблағ масраф мекарданд ки ҳарду бар нафъи истифодабарандагон несту набуд. ҳамакнун муштариён аз хона, ҷойи кор ва ё дилхоҳ макони дигар метавонанд пардохти ҳаққи қувваи барқи хона ё корхонаи худро ба осонӣ ва зуд анҷом диҳанд. бартариятҳои низоми мазкур зиёданд, вале дар саргаҳи он кадом паҳлӯҳоянду дар маҷмӯъ низоми билингӣ ки ноҳияи Синои пойтахт ба он гузаштааст чӣ самаре овард? аввал ин ба маротиб кам шудани талафоти техникию тиҷоратию ба дигар дар маҷмӯъ талафоти нерӯи барқ мебошад ки аз 37-34% ба ҳадди минималии 7% оварда расонда шуд ки ин яке аз дастовардҳои беназиру бесобиқа дар системаи энергетикии кишварамон мебошад. ва дуввум ин ба пуррагӣ ҷамъоварии маблағ мебошад ки дар ҳадди аллакай 100%, 99 аздаг 1%, 100%, 101%, манам моҳои охир манам мебинем ки нақшаи ҷамъоварии маблағ ба пуррагӣ аллакай таъмин карда шуд. ва севумин нишондиҳанда ин аст ки дар ин система шаффофият байни муштарӣ ва байни ташкилоти таъминкунандаи барқ ба пуррагӣ ба роҳ монда шуд. ва дар ин ҷо бо як чизи дигарам қайд кардан зарур аст ки хизматрасонӣ ба маротиб осон карда шуд.
пардохти саривақтии ҳаққи нерӯи барқ аз ҷониби идеи аз истифодабарандагони он ба таври зарурӣ ва саривақт сурат намегирад. ҳолон ки саривақт пардохт нашудани ҳаққи нерӯи барқ костагӣ дар низоми молиявии соҳаи мазкур ворид месозад ва талафоти нерӯи барқ бошад, як мушкилоти дигар аст ки бо пурра амалишавии низоми билингӣ дар кишвар ин мушкилот ҳалли худро хоҳад ёфт. дар маҷмӯъ ин низом талаботи замон аст ва гузариш ба он аҳамияти муҳим дорад ва он муштариёне ки аллакай ба ин система насб шудаанд ҳисобкунакҳои барқишон ҷиҳати пардохти ҳаққи қувваи барқ вақту маблағи иловакӣ сарф намекунанд. ҳамагӣ телефони мобилӣ ва чанд сония. манучер ализода, меҳрози ҷома, ахбор. паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилии хориҷии ҷумҳурӣ ҳуҷҷати муҳим ва роҳнамоест ки ба рушди минбаъдаи тамоми соҳаҳо мусоидат менамояд. бо мақсади омӯзиши нуқтаҳои паёми навбатӣ дар вазорату кумита, идораҳои давлатӣ ва муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ чорабиниҳои маърифатӣ доир гардида истодааст. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд дар ин хусус. паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон роҳнамои ҷомеа ба фардои дурахшон таҳти ҳамин унвон дар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки ҳайати васеъи кормандон вобаста ба омӯзиши нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. таъкид шуд ки дар паём сарвари давлат ба рушди бо сурати иқтисодӣ, саноатикунонии кишвар, татбиқи ҳадафҳои стратегӣ, барномаҳои инноватсионӣ, гузаштан ба иқтисоди рақамӣ ва рушди зеҳнӣ таваҷҷӯҳи хос равона намуданд. зикр шуд ки паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ заминаи асосии рушду пешрафти соҳаҳои иқтисоди миллӣ ба ҳисоб рафта, чун падидаи муҳиму умдаи давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёди мамлакат нуфузу эътибори хосаро касб намудааст. зеро дар паём дастуру супоришҳои мушаххасу зарурӣ барои фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ба аҳолии кишвар, таъмини адолати иҷтимоӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, ҳамзамон рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ дода мешаванд ки дар натиҷаи амалигардонии онҳо дар ҳаёти давлатӣ, ҳуқуқӣ ва тамоми бахшҳои хоҷагии мамлакат дигаргуниҳои куллию чашмрас ба амал омада боиси афзудан ва боло рафтани шароити иҷтимоию иқтисодии ҳар як шахс ва дар умум халқи тоҷикистон мегардад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид доштанд ки дар бисёр кишварҳо нишондиҳандаи пардохтҳои ғайринақдӣ 80-90%-ро ташкил медиҳад. ин яке аз роҳҳои асосии таъмин намудани шаффофияти амалиёти хизматрасонӣ ба ҳисобгирӣ ва пешгирии коррупсия мебошад. дар робита ба ин президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ниҳодҳои дахлдор супориш доданд ки то охири соли 2025 пардохтҳои ғайринақдӣ дар соҳаҳои буҷетӣ ва хизматрасониҳои давлатӣ пурра таъмин карда шаванд. кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тамоми кӯшишу ғайрати хешро равона намуда баҳри ояндаи дурахшони ватан саҳми худро мегузоранд. яке аз самтҳои асосии пешрафти иқтисоди иҷтимоии кишвар ки дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ таъкид гардид, ин рушди инноватсия ва рақамикунонӣ мебошад. барои пурра гузаштан ба иқтисоди рақамӣ имкониятҳои зарурӣ дар мамлакат муҳайё буда заминаи асосии онро ташаккули ҳукумати электронӣ гузоштааст. ин нуқта зимни ҳамоиш дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъкид гардид. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон инноватсияро омили калидӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои стратегии кишвар аз ҷумла саноаткунонӣ, баланд бардоштани сифати зиндагии мардум ва ташаккули иқтисоди рақобатпазирӣ номида. ҷорӣ кардани барномаҳои таълимӣ барои тарбияи мутахассисони соҳибкасб дар соҳаи технология ва инноватсия яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ мебошад. таъкид гардид ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зарурати дастгирии олимону ихтироъкоронро таъкид карда барои ин бояд инфраструктураи илмӣ, озмоишгоҳҳо ва марказҳои тадқиқотӣ рушд дода шавад.
мешавад. Дастгирии ташаббусҳои инноватсионии ҷавонон ва рушди стартапҳое ки метавонанд ба пешрафти иқтисоди миллӣ мусоидат кунанд яке аз ҳадафҳои муҳим арзёбӣ мегардад. Инчунин дар паём таъкид карда шуд ки имрӯз мо бояд аз таҷрибаи пешқадам дар соҳаи инноватсия истифода барем ва ба давлатҳои мутараққӣ ҳамкории илмиву техникиро ба роҳ монем. ҳамчунин ҳавасмандгардонии омӯзиши илмҳои дақиқ, техника, технология ва забонҳои барномасозӣ барои ҷавобгӯ будан ба талаботи замон муҳим дониста мешавад. ин тадбирҳо дар маҷмӯъ барои рушди устувор, шоиста муаррифӣ гардидани кишвар дар арсаи байналмилалӣ замина мегузорад ва бо мақсади вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. Инчунин ба озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат номинатсияи нав зеҳни сунъӣ ва барномасозӣ илова карда шуд. ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар сиёсати давлати Тоҷикистон мақоми хос дошта, барои дастгирии соҳаҳои иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум маблағгузорӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ҳамасола зиёд карда мешавад. Қайд гардид зимни баррасии бандҳои паёми навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат. Дар ин замина сарвари давлат супориш доданд ки аз 1 сентябри соли 2025 дар баробари зиёд намудани музди меҳнати кормандони соҳаҳои буҷетӣ ва стипендияҳо, нафақаҳои суғуртавии меҳнатӣ ва иҷтимоӣ низ ба андозаи 10% зиёд карда шавад. таъкид шуд ки баҳри иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат ва татбиқи саривақтии афзоишёбии андозаи нафақаҳо, кормандони раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро зарур аст ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои ваколатдори давлатӣ тадбирҳои судманд андешида марҳилаи бозҳисобии нафақаҳо дар муҳлати муайян гардида ба анҷом расонида шавад. зимни ҷаласа зикр карда шуд ки дар давоми соли сипарӣ гардида ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа бо дар назардошти хароҷоти нақшавӣ дар корхонаи муассисаҳо маблағи беш аз 151 миллион сомонӣ ворид гардид ки аз иҷрои барзиёди нақшаи тасдиқ гардида шаҳодат медиҳад. ба ҳолати 1 январи соли 2025 шумораи умумии нафақагирон 31159 нафарро ташкил дода, шумораи умумии маъюбон ба 69077 нафар расидааст. инчунин дар раёсати агентӣ 2389 нафар ятимони яктарафа ва 88 нафар ятимони кул ба қайд гирифта шуданд. масъулони шаҳру нояҳо низ бобати паёми пешвои муаззами миллат ва дастоварду камбудиҳои шӯъбаҳо андешаронӣ намуда, барои фаъолияти пурсамари минбаъда пешниҳодоти хешро манзури ҳозирин гардониданд. ҷашни сада ва моҳияту арзишҳои миллии он таҳти ҳамин унвон дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон конференсияи илмӣ амалӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар ҳамоиш зикр шуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ ҷашнҳои миллии халқи тоҷикро аз нав эҳё карда, бо амалисозии иқдомҳои зарурӣ онҳоро ба таври шоиста муаррифӣ намуда мақоми байналмилалӣ бахшиданд. таъкид гардид ки ҷашну маросими фарҳангию суннатӣ муҳимтарин омили муттаҳидкунандаи умумиятҳои гуногуни башарӣ ба шумор мераванд. маҳз бо ташаббусу тадбирандешиҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистон ва берун аз он ҷашнҳои миллӣ хоса Наврӯзи Оламафрӯз, Саъда, Меҳргон ва Тиргон дар сатҳи хеле баланд таҷрил мегарданд. тоҷикон дар таърихи башар аз ҷумлаи халқҳои кӯҳанбунёду тамаддунофар ба ҳисоб рафта бо қудрати азалии худ ҷашнҳои миллии худро то ба имрӯз ҳифз карда ба ҷаҳониён муаррифӣ намуданд. Саъда ҷашни мардумӣ буда таърихи кӯҳан дорад. баргузории ҷашни Саъда дар асарҳои таърихӣ, бадеӣ ва махсусан қасидаҳо тасвир ёфтааст. Саъда дар Тоҷикистон расман 30 январи ҳар сол ҷашн гирифта мешавад. ёдовар мешавем ки соли 2023 зимни баргузории иҷросияи 18-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО дар асоси пешниҳоди муштараки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон ҷашни Саъда ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид карда шуд. дар ҳамоиш муҳаққиқон бо маърузаҳо дар мавзӯъ Саъда ҷашни мулуки номдор аст, таърихи ташаккул ва таҳаввули ҷашни Саъда ва ҷашни Саъда омодагӣ ба Наврӯз баромад намуданд.
дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон боз як озмоишгоҳи муосир ба истифода дода шуд. Озмоишгоҳи соҳавии гидравликаи иншоот, гидрофизика, раванди маҷро, канал ва майдонҳои обӣ чун пойгоҳи илмӣ метавонад барои такмили донишу малака ва омӯзишу аз худ намудани таҷрибаи нав дар соҳа мусоидат намояд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Мансури Ҷалол. минбаъд донишҷӯёну аспирантон ва унвонҷӯёни донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур барои такмили донишу малакаи худ ва дар амалият татбиқ намудани дастовардҳои илмӣ аз озмоишгоҳи дорои навтарин таҷҳизот истифода мебаранд. дар рафти ифтитоҳи озмоишгоҳи гидравликии иншоот ки намояндагон аз сохторҳои марбутаи соҳавӣ, шарикони рушд, масъулин ва устодону донишҷӯён иштирок намуданд, таъкид гардид пойгоҳи илмию таълимӣ саҳми худро дар тайёр намудани кадрҳои ихтисосманди илмӣ педагогӣ дар соҳаи хоҷагии об мегузорад. ин имкон медиҳад ки дар сатҳи тайёр намудани мутахассисони ба талабот ба бозори имрӯза рақобатпазир яъне саҳми беандоза мегузорад. озмоишгоҳи мазкур на танҳо барои тайёр кардани мутахассисон, балки дар самти тайёр кардани корҳои илмӣ тадқиқотӣ низ кӯмак мерасонад. озмоишгоҳ дар самти корҳои таълимии методӣ заминаест барои устувор намудани донишҳои назариявӣ, амалӣ, малакаву маҳоратомӯзӣ. ҳамаи шароит мусоид фароҳам карда шудааст. озмоишгоҳ имрӯз дар сатҳи ҷумҳурии тоҷикистон беназир ва ягона мебошад ва дараҷаи сатҳи осиёгӣ дорад ки пурра мо метавонем дарсҳои озмоишгоҳиро дар як шакли лозимӣ бароҳ монем. мақсад аз таъсиси озмоишгоҳ боз ҳам васеъ ёки устувор гардондани паҳлӯҳои амалии факултети гидромелиоратсия мебошад. яке аз базаҳое ҳаст ки ба тайёр намудани кадрҳое ки ба сатҳи ҷаҳонӣ мувофиқ ҳастанд таъмин менамояд. дар ин озмоишгоҳи муосир минбаъд такмилдиҳии техника ва технологияҳои обёрӣ, ҳисоббаробариҳои гидравликии каналҳои обёрӣ, омӯзиши тағйирёбии динамикаи ҷараён дар шароити маҷрои кушод ва қубурҳои фишорӣ ва масъалаҳои талафи об дар системаҳои обёрӣ бароҳ монда мешавад. олимону мутахассисони маркази ҷумҳуриявии илмии тадқиқотии пиллаи академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар пойгоҳи таҷрибавии вилояти Соғд бо мақсади омодагӣ ба мавсими нав бунёди тутмайдони интенсивӣ ва гузаронидани таҷрибаҳои илмӣ 1 гектар заминро омода намуданд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои ташкили 5 гектар майдони тутзори интенсивӣ корҳо идома дорад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. пиллапарварии абришимчигӣ аз соҳаҳои сердаромад барои бо шуғли мавсимӣ таъмин намудани аҳолии аъзои хоҷагиҳо ба ҳисоб рафта, ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла вилояти Суғд ҷиҳати истеҳсоли ашёи хом, таъмини корхонаҳои коркард бо мавод ва истеҳсоли маҳсулот имкониятҳо мавҷуд мебошад. ҳоло мувофиқ ба нақша чорабиниҳои Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон баҳри рушди соҳаи пиллапарварӣ дар пойгоҳи таҷрибавии маркази пиллапарварии вилояти Суғд олимон, ходимони илмӣ ва пиллапарварон машғули корҳои илмӣ таҷрибавӣ мебошанд ки дар асоси тадқиқоти илмӣ натиҷаи таҷрибаҳо баҳри васеъ намудани майдони тутзор, таъмини хӯрокии серғизои кирмак фаъолиятро ҷиҳати рушди соҳа тақвият бахшиданд. корҳои илмии тадқиқотӣ оғоз карда шуданд дар мавсими соли 2025 ва дар айни ҳол дар марказ аз рӯи лоиҳаи илмии ба вуҷуд овардани нави дарахти тут ва ҳамчунин зоту дурӯгаҳои пурмаҳсули кирмаки пилла ва такмили тарзи парваришу ва минбаъд татбиқи онҳо дар истеҳсолот таҷрибаҳои илмӣ гузаронида шуда истоданд. дар айни ҳол маводҳои ибтидоии оилаҳои селексионии кирмаки пилла дар давраи зимистон гузаронид дар ҳарорати 2-4 градус нигоҳ дошта шуда, тухми тути судиён 1-2 ва ҳамчунин ниҳолҳои онҳо пурра барои шинонидан ва минбаъд таҳким додани манбаи хӯрокии кирмаки пилла яъне корҳои тутпарварӣ пурра омода карда шуда истоданд. пойгоҳи суғдии маркази пиллапарварии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон масоҳати 10 гектарро ташкил дода дар қитъаҳои таҷрибавӣ ҷиҳати зиёд намудани майдони тутзор, маҳсулнокии барги тут ва корҳои селексионию пиллапарварӣ олимону ходимони илмии марказ машғули гузаронидани таҷрибаҳо ҳастанд. дар қитъаҳои таҷрибавӣ бошад аз рӯи 26 намуд дарахтони коллексионии тут корҳои таҷрибавӣ гузаронида мешавад ки дар ин ҷо аз меваи тут, тухмӣ барои сабзонидани ниҳоли тут ва тайёр кардани ниҳол
шинонидани он дар минтақаҳои муайян, тарзи шинонидан, нигоҳубин ва маҳсулнокии кор ба хоҷагиҳо, кирмакпарварон тавсияҳо медиҳанд. дар қитъаи таҷрибавӣ мо дар назди кирмахона мебошад, дар инҷо ду намуд тутай, аввал кишташ 3000 бех бошад, 1000 бехаш қаламчии томактиби ки ин аллакай гифта майдонҳо шинондан тайёр мебошад. аз тухм агар мо кошта тайёр намоем 2 сол ба кӯчити заминҳо шинондан тайёр мешад. дар ҳамин қитъаи таҷрибавӣ 4000 бех 3000 ва унҷо кӯчон тайёр камондигӣ гидди ҳамон ниҳолхону мешинонем. дар пойгоҳи маркази таҷрибавии пиллапарварии вилояти суғд 1 гектар замин шудгор ва барои ташкили тутзори интенсивӣ омода шудааст. баҳри шинонидани ниҳол дар ин замин, ниҳолҳои туд аз қитъаи хурди таҷрибавии пойгоҳ омода ва мин баъд бо шинонидан корҳои таҷрибавӣ идома бахшида мешавад. дар ин 1 гектар замин мо то 20000 бех ниҳол шинондан ба ҳаракат мекунем. аз ин ҷо мо кӯчат ба тамом ҷумҳурӣ таъмин кардан ба имкониятмон мешавад. кӯчиши мешинонем мобайнаш ба тухм мекорем. агар ҳамин тухмаш сар кунигар то 3 сола ҳосил метиҳад. мо соли дуюм аллакай метавонем вай кӯчиши дига ноҳияҳо додан ба. ғайр аз ин мо ҳамин сол 500 ниҳоли туд фиристодем. дар душанбе моҳи пойгоҳ мо ҳаст барои шинондани ин ниҳолҳо. ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баланд бардоштани самаранокии кори пиллапарварӣ имсол дар ноҳияи бобоҷон ғафуров 5 гектар замин барои бунёди тутзори интенсивӣ ҷудо шуда, дар доираи ҳамкорӣ бо ҷамъияти саҳомии кушодии пиллаи тоҷик ва тавсияи олимон шинонидани дарахтони туд бо тарзи 4:1 ва дуқатора дар 1 гектар ғунҷонидани то 4000 бех дарахти туд корҳо амалӣ шуда, мувофиқ ба нақша дар 5 гектар замини ҷудошуда 20000 бех дарахти туд шинонида мешавад. мувофиқ ба пешбинӣ дар 5 гектар тутзори интенсивӣ 70000 килограмм барги туд рӯёнида мешавад, ки барои таъмини хӯрокӣ 65 қутии кирмак басандагӣ мекунад. ин тадбирҳо гузаронидани таҷрибаҳои илмӣ, бунёди майдони тутзори интенсивӣ ба хотири рушди соҳаи пиллапарварӣ, таъмини хӯрокии кирмак, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсол, таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хом ва истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ амалӣ мешавад. дар заминаи барномаи маҷмуавии рушди соҳаи қутузпарварӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардидааст. то имрӯз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ саршумори қутоз ба 26227 сар расонида шудааст, ки нисбати соли гузашта 383 сар зиёдтар мебошад. гузориши моҳираи тоҳир дар ин хусус. қутузпарварӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи чорводорӣ ба ҳисоб рафта, бо тараққӣ додани он имконияти истеҳсоли гӯшту шири нисбатан арзон ва аз ҷиҳати калогӣ тоза мавҷуд мебошад. соли гузашта дар ҳамаи шаклиҳои хоҷагидории вилоят 24489 сарқутоз мавҷуд буда ба ҳолати озира бошад. дар ҳамаи шаклиҳои хоҷагидорӣ ин саршумор ба 26227 сар қутоз рост меояд, ки нисбати соли сипарӣ 383 сар зиёд мебошад. аз ҳама зиёд саршумори қутоз дар ноҳияи мурғоб мебошад, ки 20557 сарро ташкил медиҳанд. бояд гуфт баъри дар амал татбиқ намудани банди барномаи маҷмуавии рушди соҳаи қутузпарварӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 аз ҷониби вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон боз 70 сарқутоз ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон интиқол дода шуд, ки аз он 50 сар ба хоҷагиҳои фермерии мавзеи ҷавшангози ноҳияи Рӯшқала ва 20 сар ба ноҳияи Ишкошим дастрас гардиданд. дар асоси барномаи маҷмуавии рушди соҳаи қутузпарварӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 барои тараққӣ додани соҳаи қутузпарварӣ соли сипарӣ аз ҷониби вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкории шарикони рушд барои харидории 30 сарқутоз маблағи 212250 сомонӣ ба 15 хоҷагиҳои чорводории деҳаи башгонбези ноҳияи мурғоб дастрас гардиданд, бо мақсади ривоҷ додани раванди такрор истеҳсолкунӣ ва шароити иқтисодии хоҷагиҳо, имконияти зиёд намудани саршумори қутоз дар ноҳияҳои Рӯшон, Шуғнон, Рошқала, Ишкошим ва худи Мурғоб мавҷуд мебошад. бояд гуфт, ки парвариши қутоз дар баландкӯҳҳо бисёртар баромонда шуда, ба ҷуз ноҳияи Мурғоб дар хоҷагиҳои чорвопарварии ноҳияҳои Рошқалаву Сағирдашт низ имконияти мусоид мавҷуд аст. ба хусус иқлим ва чарогоҳҳои ҷавшангоз барои парвариши қутоз хеле мувофиқ аст. дар чарогоҳҳои ҷавшангоз барои пешрафти соҳа имкониятҳои васеъ мавҷуд ҳастанд.
буданд. парваришу нигоҳбини қутос усул ва муҳимияти хоси худ дошта, дар фасли зимистон тарзи ғизоиятш аслан аз ёничқаву трескен истифода бурда мешавад. қутос парварӣ барои таъмини амнияти озуқаворӣ хеле қулай буда, баҳри ривоҷи хуби соҳа имкон пайдо мегардад ки аҳолӣ сари вақт аз гӯшту шире аз ҷиҳати экологии тоза таъмин бигардад. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. ахбор. дар музофоти забоангаи филиппин бо қувваи 6,1 балл ҷунбиши қишри замин ба қайд гирифта шуд. маркази ҷунбиши қишри замин 2 километр дур аз қисми ҷанубу шарқии шаҳри сиякони музофоти мазкур дар умқи 32 километр ба қайд гирифта шудааст. минтақаҳои қисми ҷанубии штатҳои муттаҳидаи америкаро тӯфони шадиди энза фаро гирифт ки боиси якбора сард гардидани ҳаво шуд. дар натиҷаи ин ҳодисаи табиӣ 10 нафар ба ҳалокат расида, садҳо каси дигар осеб бардоштанд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. минтақаҳои қисми ҷанубии иёлоти муттаҳидаи америкаро тӯфони шадиди энзо фаро гирифта боиси якбора сард гардидани ҳаво шуд. ба иттилои расонаҳои маҳаллӣ дар натиҷаи бӯрони барфи 10 нафар ба ҳалокат расида, садҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳамзамон тибқи маълумоти хадамоти миллии обу ҳавои иёлоти муттаҳидаи америка дар як қатор минтақаҳо аз ҷумла штатҳои флорида, луизиана, техас ва ҷорҷия барфи зиёд борида сокинонро дучори мушкилӣ намудааст. фаъолияти як қатор муассисаҳо ва фурудгоҳҳои байналмилалӣ қатъ гардида парвози ҳавопаймоҳо дар масирҳои гуногун ба вақти дигар гузошта шудааст. дар робита ба ин ҳолат дар чанд штати иёлоти муттаҳидаи америка вазъи фавқулода эълон шуда, аз сокинон дархост гардидааст ки эҳтиёткор бошанд ва безарурат ба берун набароянд. дар туркия зимни амалиёти махсуси кормандони мақомоти полис 2795 нафар ба гумони даст доштан оид ба гардиши ғайриқонунии маводи нашъовар боздошт карда шуданд. ҳамчунин дар рафти амалиёти густурда кормандони сохторҳои қудратӣ аз дастгиршудагон беш аз 1 тонна маводи нашъоварро ёфт ва мусодира намуданд. амалиёти махсуси кормандони мақомоти полис дар 77 музофоти туркия роҳандозӣ гардидааст. хизматчиёни ҳарбӣ маводи нашъовари мусодирашударо ба ҷойҳои махсус бурда онро нобуд мекунанд. дар музофоти забоангаи филиппин бо қувваи 6,1 балл заминларза ба вуқӯъ пайваст. тибқи иттилои расида маркази ҷунбиши қишри замин 2 километр дур аз қисми ҷанубу шарқии шаҳри сиёкони музофоти мазкур дар умқи 32 километр ба қайд гирифта шудааст. бар асари офати табиӣ роҳу пулҳои нақлиётгард қисман зарар дида, боиси қатъ гардидани ҳаракати мошин ба чанд минтақа гардид. дар минтақаҳои кӯҳӣ бошад хатари фаромадани сангпурра эълон карда шудааст. вобаста ба ин аз сокинону сайёҳон дархост карда шудааст ки аз рафтан ба минтақаҳои кӯҳӣ худдорӣ намоянд. дар бораи ҳалокшудагону захмиён маълумот дода нашудааст. бештари масоати сӯхторҳои ҷангал дар шаҳри лос-анҷелеси штати калифорния иёлоти муттаҳидаи америка таҳти назорат гирифта шудааст, аммо дар баъзе минтақаҳо хатари сӯхтор ҳанӯз ҳам вуҷуд дорад. тавре хабар дода мешавад дар минтақаи хьюз роуд ки тақрибан дар масофаи 80 километр дур аз маркази шаҳри лос-анҷелес воқеъ гардидааст, сӯхтори шадиди сарзада дар як соат беш аз 2 километри мураббаъро фаро гирифт. сабаби асосии сӯхтори ҷангал гармии ҳаво мебошад. ёдовар мешавем ки дар аввалҳои моҳи январ шаҳри лос-анҷелеси америкаро сӯхтори шадиди ҷангал фаро гирифта, боиси ҳалокати 28 нафар ва захмӣ гардидани садҳо каси дигар шуд. давоми 2 ҳафта мешавад ки дар минтақаҳои гуногуни малави боришоти шадид ва обхезӣ қатъ намегардад. бар асари офати табиӣ 31 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар бархе аз минтақаҳои кӯҳӣ бошад дар пайи боришоти шадид ярч фаромада, чанд бинои истиқоматиро зер кардааст. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро ба гуфтаи кормандони хадамоти дахлдор дар зери харобаҳои биноҳо ва обу гил одамон дар монданд. туғёни об роҳу пулҳои нақлиётгардро хароб карда, хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуд ки сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ маҳрум монданд. барои бартараф намудани оқибатҳои обхезӣ ва пайдо кардани бенишонгаштагон, кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. силоҳбадастон ба як деҳаи штати борнои нигерия ҳамла карданд. дар натиҷа 20 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полис, силоҳбадастон вориди деҳа гардида, аз яроқ ҷониби одамон оташ кушода, сипас чанд бинои истиқоматиро оташ заданд. дар нигерия аз сабаби зиёд будани ҳар гуна гурӯҳҳои ҷиноятпеша сокинон мунтазам мавриди ҳамла қарор мегиранд. кормандони сохторҳои қудратӣ барои нобуд кардани силоҳбадастон амалиёт мегузаронанд.
дар штати Махараштрай Ҳиндустон қатораи мусофирбар ба садама дучор гардид. Бар асари ҳодиса 13 нафар ба ҳалокат расида, 15 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. Тибқи иттилоъ, баъди бо сабабҳои техникӣ аз ҷониби машинист манъ шудани ҳаракати қатораи мусофирбар, мусофирон бо ваҳми сар задани сӯхтор ба роҳи оҳан баромаданд, ки дар ин вақт қатораи мусофирбари дигари онҳоро зер кардааст. Дар маҳалли ҳодиса кормандони мақомоти полис барои дақиқ намудани сабабҳои рух додани садама фаъолият доранд. дар биёбони такламакони ҷумҳурии мардумии чин девори сабз аз дарахтон сохта мешавад ки ин бузургтарин девор дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. Таври агентии иттилоотии Синхуа бо истинод ба маълумоти ҳукуматдорони маҳаллӣ хабар медиҳад, ҳадаф аз татбиқи ин тарҳ ҳифзи заминҳои кишоварзӣ аз биёбоншавӣ ва тӯфонҳои кумӣ аст. Ғайр аз ин, дар биёбон гузоштани панелҳои офтобӣ иқтидорашон то 1,5 миллион киловатт низ пешбинӣ шудааст. Гуфта мешавад ки сохтмони девори сабз дар 25 сол ба нақша гирифта шудааст. Ба андешаи иқлимшиносон амалишавии ин иқдом метавонад ҷиҳати ҳалли мушкилоти биёбоншавӣ мусоидат кунад. дар ноҳияҳои водии рашт бо мақсади баландбардоштани маърифати молиявии сокинон ва тақвияти ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ корҳои фаҳмондадеҳӣ роҳандозӣ гардидааст. шарҳи бештар дар таҳияи Идигули Маҳмуд. бо мақсади татбиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ҷиҳати пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ, барои додани иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, инчунин қабули маблағ аз ҷониби вазорату идораҳо дар шакли ғайринақдӣ пешбинӣ гардида, дар ин ҷода саҳми низоми бонкии кишварамон бениҳоят зарур мебошад то ҳамкории якҷояи вазорату идораҳо ва ташкили табодули маълумот байни онҳо таъмин гардида, ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдиро мардум пурра дарк намоянд. дар заминаи татбиқи амалии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар давоми соли 2024 дар ноҳияҳои минтақаи Рашт миқдори умумии кортҳои пардохтии бонкӣ афзоиш ёфта барои гузарондани амалиёти ғайринақдӣ мусоидат карда истодаанд. дар маҷмӯъ миқдори ин гуна кортҳои пардохтии бонкӣ дар минтақа дар соли 2024 ба 162 000 адад расонида шуд, ки нисбат ба соли гузашта 17,9% ё ин ки 24,6 000 адад зиёд гардид. айни замон гурӯҳи кории доимоамалкунандаи шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳраки Ғарб дар ҳамоҳангӣ бо воҳидҳои сохтории ташкилотҳои қарзии молиявии ноҳияҳои минтақаи Рашт фаъолиятро дар ин самт мунтазам идома дода истодаанд. аз рӯи маълумоти шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳраки Ғарб дар соли 2024 шумораи умумии посттерминалҳо барои қабули пардохтҳои давлатӣ дар ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Лахш, Нуробод ва Сангвор ба 233 адад расонида шуд. ҳаҷми маблағи пардохтҳо тавассути ин посттерминалҳо бошад 65,3 миллион сомониро ташкил намуда, нисбати соли 2023 беш аз 49 миллион сомонӣ афзоиш ёфт. айни замон дар ноҳияҳои минтақа 77 адад филиалҳои бонкҳо, ташкилотҳои маблағгузории хурд, марказҳои хизматрасонии маблағгузории хурд ва марказҳои бонкӣ ба аҳолӣ хизматрасониҳои бонкию молиявиро анҷом дода истоданд. аз ҷумла бо мақсади таъмини ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ дар филиали рақами 76 корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар ноҳияи Рашт тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида истодааст то ҳаҷми муомилоти ғайринақдӣ ва хизматрасониҳои бонкӣ дар сатҳи зарурӣ амалӣ шаванд. бо мақсади амалӣ шудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ филиали рақами 76 корхонаи воҳидии давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва нозироти андози ноҳия вобаста ба ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ тамоми чораҳои дахлдор мавриди амал қарор додааст. аз ҷумла дар ноҳия дар маҷмӯъ 53 адад посттерминал ва 44 адад QR-рамз дар муассисаҳои давлатӣ ва марказҳои савдо
насб гардида инчунин 112 адад ташкилотҳои буҷаевӣ бо пардохти фосилавии интернет банкинг пайваст карда шуданд. ба гуфти коршиносони соҳа амалӣ гардидани пардохти ғайринақдӣ ба ғанӣ гардидани бюҷети давлатӣ, ҷалби маблағҳои аз гардиши бонкӣ берунмонда, мутадил нигоҳ доштани қурби асъори миллӣ ва боз ҳам боло рафтани нуфузи тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари бемайлон рушъёбанда заминаи боэътимод мегузорад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи рашт. идомаи барнома. Ҳамасола дар мамлакат 25 январ рӯзи кормандони соҳаи меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таҷлил мегардад. Бо ин мақсад дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоишҳо баргузор гардиданд. Хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. дар чорабинии роҳбарият ва кормандони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, кормандони соҳаҳои меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, мутахассисони сохторҳо ва мақомоти маҳаллии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, намояндагони иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва созмонҳои байналмилалӣ иштирок намуданд. қайд гардид ки ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди устувори ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамчун яке аз омилҳои калидии баланд бардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандон, таъмини суботи иҷтимоӣ ва рушди устувори иқтисодию иҷтимоии мамлакат тамоми тадбирҳои муҳим ва саривақтиро меандешад. тавре зимни ироаи паём президенти мамлакат иброз намуданд, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар сиёсати давлати Тоҷикистон мақоми хос дошта, барои дастгирии соҳаҳои иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум маблағгузорӣ аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ҳамасола зиёд карда мешавад. бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии мардуми кишвар ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, президенти мамлакат супориш доданд ки аз 1 сентябри соли 2025 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаи илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои бюҷетӣ, инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шавад. аз ҷониби ҳукумати мамлакат қабул гардидани консепсияи рушди хизматрасонии иҷтимоӣ, стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2040 ва барномаи маҷмӯи давлатии тайёр намудани кадрҳои низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2030 ва чандин барномаву нақшаҳои миллии амал ба ҳалли масъалаҳои иҷтимоии ҷомеа мусоидати фаъол хоҳанд кард. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор кормандони соҳа, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ барои фаъолияти самарабахш ва хизматҳои бисёрсолаи бенуқсон дар соҳаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ саҳми арзанда гузоштанд. бо мукофотҳои соҳавии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи иттифоқи касабаи кормандони соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қадрдонӣ гардиданд. дар интиҳои чорабинӣ барномаи фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирин гардид. аз соли 2013 инҷониб ҳамасола 25 январ дар мамлакат рӯзи кормандони соҳаи меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат имрӯз дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ доир гардид ки дар он роҳбарияти вазорат, собиқадорон ва кормандони соҳа иштирок намуданд. зимни чорабинӣ қайд гардид ки кормандони соҳаи меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ки асосан дар вазоратҳои меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, Федератсияи мустақили иттифоқҳои касабаи Тоҷикистон фаъолият доранд, вобаста ба фароҳам овардани заминаи ҳуқуқию ташкилӣ, такмилу рушди низоми қонунгузории соҳаи меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ нақши босазо доранд. ҳамчунин қайд гардид ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромадҳои худ ба масъулин супориш дода буданд ки дар Тоҷикистон то соли 2026 бо истифода аз тамоми имконият барои ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб кардани шаҳрвандони аз 18 сола боло ки касбу ҳунар надоранд ва инчунин саросар соҳиб касб гардонидани аҳолӣ бояд чораҷӯӣ карда шавад. дар заминаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат ва амалинамоии дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ марказҳои касбомӯзӣ таъсис дода шуд. шумораи зиёди сокинон дар ин марказҳо ба касбомӯзӣ ҷалб гардида баъди хатми курсҳои кӯтоҳмуддат соҳиби сертификат мегарданд. ҳамчунин бо мақсади мусоидат ба ҳалли масъалаҳои шуғли аҳолӣ дар мамлакат консепсияи рушди шуғли пурмаҳсул дар Ҷумҳурии Тоҷикистон то давраи соли 2040 қабул гардидааст. консепсияи мазкур аз 5 самти калидии сиёсати
миллӣ дар соҳаи шуғл ва ҳифзи иҷтимоӣ, васеъ намудани соҳаи шуғли пурмаҳсул, донишу малака, технология ва имконоти шуғли пурмаҳсул, рушди соҳибкорӣ ва ташкили ҷойҳои кории пурмаҳсул, ниҳодҳо ва барномаҳои бозори меҳнат ва шарикии иҷтимоӣ иборат аст. роҳандозии чунин иқдомҳои самаравар ба татбиқи барномаҳои соҳавӣ ва ҷалби шаҳрвандон ба шуғли пурмаҳсул мусоидат менамояд. чорабинӣ ба як қатор кормандон мукофотҳои соҳавӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бо мақсади баланд бардоштани савияи дониш ва малакаҳои омӯзгорон ва кормандони соҳаи сайёҳӣ дар шаҳри Левакан курсҳои кӯтоҳмуддат доир гардид. ҳадафи асосии роҳандозии ин тадбир баланд бардоштани сифати таълиму тарбия ва омода намудани мутахассисони соҳибтаҷриба мебошад. гузориши хабарнигорони мо. дар донишкадаи байналмилалии Левакан бо иштироки маркази ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаи сайёҳӣ ва хизматрасонии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ташкил ва гузаронидан аз курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзии омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, соҳаи сайёҳӣ ва хизматрасонӣ, курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ аз рӯи ихтисосҳои гуногун доир карда шуд. мақсади баргузории курси такмили ихтисос барои омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёна, ибтидоӣ ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ин барои баланд бардоштани малака ва маҳорати касбии омӯзгорон равона гардидааст. ба иштироккунандагон аз ҷониби марказ курсҳои 2 моҳа ва 3 моҳа аз рӯи ихтисосҳои роҳбалад, турагент, пешхизмат, ходими меҳмонхона, ошпази таомҳои миллӣ ва дигар ихтисосҳои зарурӣ фаъолиятро ба роҳ мондааст. зикр карда шуд ки яке аз ҳадафҳои асосии тадбири мазкур дар соҳаи маорифи мамлакат қабл аз ҳама баланд бардоштани сифати таълиму таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аст. барои дар амал татбиқ кардани ин ҳадаф зарур аст ки бо роҳҳои мухталиф дониш ва маҳорату салоҳиятнокии касбии худи омӯзгорон такмил дода шавад. арзёбӣ гардид ки дар партави сиёсати созанда ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат тадриҷан рушд ёфта ба натиҷаҳои назаррас ноил гардид. ҳадаф ба он равона гардидааст ки барои омода намудани мутахассисони соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳ зоҳир гардида ҷиҳати омода кардани кадрҳои баландихтисос чораандешӣ карда шавад. дар заминаи амалигардонии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат иқдомҳои ниҳолшинонӣ ба роҳ монда шуда, кормандони касбу кори гуногун дар мавзеъҳои муайян ниҳолони ҳамеша сабзу ороишӣ ва дарахтони мевадиҳанда мешинонанд. аз ҷараёни чунин корҳои кабудизоркунӣ хабарнигорони мо гузориш омода намуданд. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари тадбирҳои ободонӣ, масъулин дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот аксияи дастаҷамъонаи ниҳолшинонӣ баргузор карда, дар он кормандони ташкилотҳои шаҳрӣ, сокинони маҳаллии шаҳри Левакан ширкат варзида бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ саҳми хешро дар корҳои сабзкорӣ ва тозаи озода нигоҳ доштани муҳити зист мегузоранд. ин навбат маъракаи ниҳолшинонӣ аз даромадгоҳи ҷамоати Гулистон оғоз гардида, дар ду шафати роҳи мошингард зиёда аз 500 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинониданд. тибқи иттилои бахши ҳифзи муҳити зист, ҳамарӯза бо истифода аз боду ҳавои мусоид, шинонидани дарахтони нодири сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда дар шафати роҳҳои мошингузар, макону мавзеъҳои хушкзор ва атрофи хоҷагиҳои деҳқонӣ анҷом дода мешавад ки ин омил пеш аз ҳама баҳри сарсабзу хурам гардонидани шаҳр мусоидат намуда дар таъмини сокинон бо боду ҳавои тозаи экологӣ саҳмгузорӣ менамояд. гузарондани чунин ҳашарҳои дастаҷамъонаи кабудизоркунӣ дар шаҳр идома дошта, масъулин тасмим гирифтанд ки то мавсими муайян гардида нақшаи шинонидани ниҳолони сояафкану ороишӣ ва мевадиҳандаро барзиёд таъмин намоянд. ҷиҳати ҳарчи зудтар иҷро намудани нақшаи ниҳолшинониву кабудизоркунӣ дар мавсими ҷорӣ бо ташаббуси бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Ёвон тадбирҳои оммавии экологӣ роҳандозӣ карда шуда. ба ин васила дар мавзеъҳои муайян гардида ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ва гулу буттаҳои ороишӣ тибқи тавсияи мутахассисони соҳа шинонида мешавад. қобили зикр аст ки ҳоло дар мамлакати мо бо мақсади амалӣ намудани чорабиниҳо дар самти шинонидани дарахту буттаҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, коҳиш додани газҳои
گلخانه‌ای، برقرارسازی حالت اکولوژی هوای اتمسفر، نگهداری استواری توازن طبیعی و مطابق شوی بر روندهای تغییریابی اقلیم در کشور، برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 عملی می‌گردد که تشکیل چنین اقدام‌های دستجمعانه نهال از زمره بندهای آن به حساب می‌رود. با مقصد تقویت و باز هم بلند برداشتن معرفت اکولوژی ساکنان در زمینه نشان دهنده های برنامه دولتی مجموعی رشد معرفت اکولوژی اهالی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 در ناحیه یاوان با اشتراک وسیع ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون پیوسته تدبیرهای لازمه انجام داده می شود. با گفته مسئولین ساحه، گذرانیدن چنین اقدام‌های عمومی اکولوژی به آن باعث گردیده ایستاده است که مناسبت و توجه ساکنان به حفظ محیط زیست بخصوص نهالشینانی و کبودیزارکنی، بهداشت محیط اطراف، تازه نگاه داشتن منبع‌های آبی، حفظ عالم نباتات و حیوانات و تربیت نسل نورست در همین روحیه خوبتر و بهتر گردد. مسئولین بخش حفظ محیط زیست ناحیه یاوان مقصد دارند که من بعد نیز با جلب وسیع ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون چنین اقدام‌های مربوط به تازگی محیط اطراف را در دیگر جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه انجام دهند، زیرا به اندیشه متخصصان عملی نمودن همین قبیل چاره‌بینی‌های عمومی امکان می‌دهد که طرز حیات سالم و معرفت اکولوژی میان ساکنان ترغیب کرده شده در این برابر محیط اطراف تازه و آزاده نگاه داشته شود. با فرا رسیدن موسم کبودیزارکنی و نهالشینانی در دایره نقشه چاره‌بینی‌ها بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه ناصر خسرو کارهای آبادانی و سبزکاری وسعت تازه می‌گیرد. با مقصد به دیار همیشه سبز تبدیل دادن مملکت، حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه و استراتژی‌های ضروری طرحریزی نموده در اساس آن در شهر و ناحیه‌ها کارهای آبادانی و کبودیزارکنی با مرام جریان دارد. در این زمینه با اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ناصر خسرو، کارمندان کسب و کار گوناگون و ساکنان در همبستگی به حشر آبادانی برآمده در انجام عملهای پاککاری و گل و نهالشینانی سهم گذاشتند. با مقصد بهسازی حالت اکولوژی منطقه و شفت راهها در تدبیر امروزه زیاده از 1000 بیخ نهالان توت و پاولونیا شینانیده شد. اینچنین برای باز هم زیبا و خرمگردانی حدود ناحیه توسط برگزاری اکسیا و چاره‌بینی‌های اکولوژی تا امروز کارمندان بخش حفظ محیط زیست 70% نقشه نهالشینانی و کبودیزارکنی را به انجام رسانیدند. در تدبیر امروزه شینانیدن نهالان طبق توصیه متخصصان به راه مانده شد که بهر در آینده خوب نشو و نما گرفتن آن قاعده‌های ضروری نهالشینانی رعایت گردید. متخصصان ابراز نمودند که هر نهال درخت آرایشی و سایه‌افکن که در منطقه‌های گوناگون مملکت شینانیده می‌شود باید به شرایط طبیعی و اقلیم آن موضع مطابق باشند. شینانیدن نهال پاولونیا در ناحیه ناصر خسرو نیز در اساس تجربه متخصصان بخش حفظ محیط زیست صورت گرفت برای در آینده زیاد نمودن این گونه درختان تدبیرهای مهم اندیشیده می شود. مورد ذکر است که در ناحیه برابر شینانیدن نهال به سبزش و نشو و نمای پره آن توجه خاصه ظاهر می گردد. در نتیجه نظارت جدی کارمندان ساحه، نهالان قبلا شینانیده شده قریب 80% نشو و نما یافته در تامین زیبایی اطراف مساعدت کرده ایستاده است. در شهر اسفاره به استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای آبادانی، معرکه نهالشینانی و سرسبز و خرمگردانیدن محلها با مرام ادامه دارد. ساکنان کسب و کار گوناگون در کارهای بنیادکاری یکدلانه اشتراک می‌نمایند. خاصتاً وسعت این معرکه مهم در مرکز شهر بیشتر به نظر می‌رسد. اخیراً در هماوازی به حرکت جمهوری نهالشینانی با اقدام بخش حفظ محیط زیست و کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های شهر حشره نهالشینانی دایر گردید. در شاهراه کوچک گلستان بیش از 200 بیخ نهال‌های آرایشی شینانیده شدند که به شکوه شهر شهامت تازه زم خواهد کرد. حشره نهالشینانی طبق نقشه اساسی آبادانی و بنیادکاری در کوچه و خیابان‌ها صورت گرفته به خاطر زیبایی و آزاده کردن خیابان‌های شهر درختان زیادی آرایشی و همیشه سبز که همزمان به سلامتی انسان فایده داشته باعث
боиси болидахотирию рӯҳбаландии сокинону меҳмонон мегардад шинонида шуд. ин иқдом дар доираи ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба сарсабзу хуррамгардонии ҳар гӯшаи тоҷикистон амалӣ карда мешавад. бояд таъкид намуд ки дар доираи барномаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон мамлакати сабз барои солҳои 2023-2027 то соли 2026 дар исфара беш аз 8000 бех ниҳолҳои дарахтону буттаҳо аз ҷумла дарахтони мевадиҳанда ва сояафкан шинонида мешаванд. дар ин замина таваҷҷӯҳи махсус ба интихоби навъҳои дарахту буттаҳо бо назардошти хусусиятҳои зебоибахшиашон ба шаҳру деҳоти исфара ва албатта риояи қоидаҳои дурусти агротехникӣ дар раванди ниҳолшинонӣ равона мегардад. зеро риояи ин қоидаҳо асоси нашъунамои хуби минбаъдаи дарахтон мебошад. шинонидани дарахт ва бунёди боғу гулгаштҳо ба авзои экологӣ таъсири амиқи худро гузошта муҳити зистро бо ҳавои тоза ки асоси ҳастии ҳаёт ба он вобаста аст ғанӣ мегардонад. бо дар амал татбиқ намудани иқдом бобати шинонидану парвариши ҳарчи бештари дарахту буттаҳои ороишӣ ки мантиқан идомаи сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат дар роҳи ҳалли мушкилоти экологӣ ва беҳдошти муҳити зист арзёбӣ мешавад. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров маъракаи кабудизоркунии ниҳолшинонӣ дар мавзеи минтақаҳо ва шафати роҳҳои нақлиётгард идома дошта ин тадбир дар доираи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 амалӣ мешавад. дар ин мавсим дар се ҷамоати деҳоти ноҳия, ҷамоати деҳоти дадабой холматов, исмоил ва як қатор дигар мавзеъҳое ки барои шинонидани ниҳол ва сабзу хуррамгардонӣ пешбинӣ гардидааст, зиёда аз 6000 бех ниҳоли ороишӣ шинонида шудааст. дар идомаи тадбир мувофиқ ба нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи бобоҷон ғафуров ва бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар ҷамоати деҳоти ғозиён ҳашари ниҳолшинонӣ дар мавзеи галамайдон, шафати роҳи нақлиётгарди душанбе бӯстон чаноқ бо иштироки кормандони бахши ободонии ҷамоати деҳоти мазкур сокинони маҳаллӣ сурат гирифт. ҳамагон дар ин тадбири муҳими сабзкорӣ ширкати фаъол намуда мувофиқ ба тавсия қатори муайян чуқурӣ омода карда ниҳолҳои ороишӣ шинониданд. шоҳроҳи душанбе бӯстон чаноқ барои бору мусофиркашонӣ ба минтақаҳои мамлакат аҳамияти муҳими иқтисодию иҷтимоӣ дошта дар ин масир ҳамарӯза шумори зиёди нақлиёт мусофирон ва сайёҳон гузар менамоянд ва маҳз ин мавзеъ барои шинонидани ниҳол мувофиқ донистаю интихоб гардидааст. тоза ва ободу сарсабзии канори роҳ ба ҳар меҳмону сайёҳ таассуроти нек мебахшад. дар ин рӯза ҳашари ниҳолшинонӣ мувофиқ ба қоидаҳои кор ниҳолшинонӣ бо овардани хок аз дигар мавзеъ ва ҳаҷми муайяни истифодаи омехтаи поруи маҳаллӣ рехтани об дар асоси тавсияи мутахассисон сурат гирифт. тавре таъкид гардид баҳри таъмин бо оби полизӣ дар назар дошта шудааст ки ба ин мавзеъ хати об кашида сарсабзӣ нашу намои ниҳолҳо таъмин карда шавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом мерасад. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломату саодатманд бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 25 январи соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳаво тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 11-16 дараҷа хунук ва рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона 24-29 дараҷа хунук ва рӯзона 13-18 дараҷа хунук мешавад. дар вилояти хатлон ҳаво тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона то 5 дараҷа хунук ва рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа хунук, рӯзона 4-9 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳаво тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона то 5 дараҷа хунук ва рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад шабона 7-12 дараҷа хунук ва рӯзона 1-4 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд.
ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм ва рӯзона 6-11 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 9-14 дараҷа хунук, рӯзона аз 4 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда туман мефарояд. ҳарорати ҳаво шабона аз 1 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм ва рӯзона 9-11 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи боду ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.